Ассалому алейкум дӯстони азиз, боз як бори дигар ҳамаи шумоёнро хуш омадед мегӯем ба шабакаи ютуб канали мо. Имрӯз ман навор кардам баҳри шумоён ду сар буқачаҳои зотӣ ва як сар ҳунуҷини зотиро хостам ба фурӯш пешниҳод намоям. Дар навори имрӯза ду сар буқача ва як сар ҳунуҷини зотӣ вуҷуд дорад. Ман хостам бо тарзи алоҳидагӣ маълумоти пурашро баҳри шумоён пешкаш гардонам. Инак маълумот медиҳам дар бораи моли рақами якум. Моли рақами якуми пешкаш намуда тоза пародаи чорнипёздир аз ферма аст. Инак масъалаи хӯрди хӯрок саломатиш бениҳоят зӯр. Оиди хӯрди хӯрок ва саломатиш ягон хеле камбудӣ дида намешавад. Синди соли буқача 4 моҳа аст. Марҳамат дӯстони азиз, наворҳои ҷоли баҳри подписчикон аз номи ман марҳамат, аз наворҳои ман лаҳзат баред то ин ки харидорӣ намоед. Марҳамат, дер намонед. Марҳамат дӯстони азиз, моли басифат аст. Синди солаша ба шумо пешниҳод кардам. Инак масъалаи нархномашро пешниҳод мекунам. 12500 сомон якча муомила ё ин ки дастсафка мекунем дӯстони азиз. Ин як сар ғунуҷини парам дорад. Касе ҳарша дар як ҷое ки харидорӣ мекунад, боз хушрӯ муомила карда медиҳем. Марҳамат дӯстони азиз, гӯсолаи шудани худ аз пояш маълум. Беҳуда намегӯянд одамои қадим. Пойҳояш ғафс бениҳоят, стойка фасон, ақибош ғафс. Марҳамат дӯстони азиз, 12500 сомон ҳамагӣ. Боз якча муомила ё ин ки дастсафка дар тамоми қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон бе ягон мушкилӣ. Марҳамат дӯстони азиз, барои насл гирифтан, барои зот гирифтан бениҳоят сифати баланд дорад. Аъло сифат аст, то ин ки дер намонед. Ина бинед, бениҳоят сифати хуб дорад. Марҳамат дӯстон, дастгирӣ мекунем, каналро дастгирӣ мекунем, подписатсия ва лайкро фаромӯш намекунем. Дастгирии шумо пешравии мо дӯстони азиз, то ин ки дер намонед. Марҳамат, каседа махқул аст, дар зери экран мегузорем, дар тамос ҳастем, занг мезанед ва харидорӣ мекунед. Дастсафкаш аз шоти худам то таги дартона дастсафка мекунам. Инак дӯстони азиз, чӣ маълумоте буд дар бораи моли рақами якум мо гуфта гузаштем. Инак маълумот медиҳам дар бораи моли рақами дуюм. Моли рақами дуюми пешкашномуда пароди сияҳ карпат аст. Инак масъалаи хӯрди хӯрок саломатиш бениҳоят зӯр. Оиди хӯрди хӯрок ва саломатиш ягон хеле камбудӣ дида намешавад. Синди соли ғунуҷинча 4 моҳа ё ин ки камтар гузаштагӣ аст. Инак масъалаи нархномааш 9500 сомон якча муомила ё ин ки дастсафка карда медиҳем. Хеле ғунуҷини басифат, поча баланди, почаҳош дарози, ба фикрам кал ҳам аст. Модарзод кал аст дӯстони азиз. Касе барои мол кардан, барои нигоҳубини хона гирифтан мехоҳад, бениҳоят сифати хуб дорад ва нархаш ҳам арзон. Ҳамагӣ 9500 сомон якча муомила ё ин ки дастсафка карда медиҳем. Марҳамат дӯстони азиз. Ина аз ақибош бинед, ина рахгардиҳош дар пойҳояш ягон хеле камбудӣ дида намешавад. Масъалаи хӯрди хӯрок саломатиш 100% кафолат дода мешавад. Бениҳоят сифати хуб дорад. Нархашам он қадар қимат нест дӯстони азиз. Дӯстони азиз, ногуфта намонад. Нархҳои молое ки ман баҳри шумоён ба фурӯш пешниҳод кардам, он қадар қимат нест. ҳатман дӯстони азиз, аз ин ғунуҷинҳои пешкаш намудан ва буқачаи пешкаш намудан дер намонед. ҳатман харидорӣ кунед. Тавсия медиҳам, барои мол кардан бениҳоят хуб. баъзе нафарҳо дар комментария молҳоро қимат гуфта нархашро ба ман комментарияда менависанд. Не дӯстони азиз, ин хато аст. Ман худам саҳмгузор шудам дар молбозор, яъне ки дар бозори чорво. Нархҳо қимат аст дӯстони азиз. Молҳо хеле нархҳошон бениҳоят қимат шудагӣ ҳастанд. Ин молҳоро ман аз бозор гирифтагӣ нестам, аз фермаҳо дона ба дона чинда мегирам дӯстони азиз. Марҳамат, то ин ки дер намонед, чизи хубро харидорӣ кунед. Буд маълумот дар бораи моли рақами дуюм. Инак маълумот медиҳам дар бораи моли рақами сеюм. Моли рақами сеюми пешкаш намуда Абердин Ангус. Инак масъалаи хӯрди хӯрок саломатиш бениҳоят зӯр. Оиди хӯрди хӯрок ва саломатиш ягон хеле камбудӣ дида намешавад. Синди соли буқача 2 моҳа. Марҳамат дӯстони азиз, то ин ки дер намонед, молҳои басифатро баҳри шумоён ба фурӯш пешниҳод намудем. Ина бағбағаҳои гарданашро бинед. Ина эм хӯрда истодааст. Каседа махқул аст, занг занед дӯстон, дар тамос ҳастем. Моли ферма аст. Абердин Ангус рӯз аз рӯз вазн мегирад.
зоти гӯшти аст дӯстон. Барои насл гирифтан бениҳоят чизи хуб аст. тавсия медиҳам марҳамат харидорӣ кунед. марҳамат дӯстони азиз. 9800 сомон як киша муомила ё дастафка карда медиҳем. ино азаки бош бинед. бениҳоят сифати баланд дорад.